تونکای بینی دیوار از کن تونکای لون نمونده و آنمو تشکیل زدگی ماشین تیز است. بچه‌ها تیر چیزایی که دونن نویسه چی نوشه سناریت هم این باشن. سنه دیگه خونه پایین خونه صوفی محمد اومده با هم بیتون بار خورده برای کانتر برای خاک بیزیونتر. انا سناریوی قرقیزو снаряд амтар айкарда хайрат безиён. Осколкаш монда тунукои тешик дорам. Осколкаш мана мондагӣ ошхона ки уну зана лах лах шуда байни девор дия инҷа. Анам Суф Муҳаммад кити, анам ки Ғолибҷон кики. Бародаро, ҷои зиндагӣ осколка хонаи Убайдулло Хуҷа ёни чойхона ба мана яке аз снарядҳо ба ҳамин ҷо зиндагӣ мана аш мондааст. Аз ин хона хайриятш ки набудааст, худо нигаҳ дошта будааст ин тараф.